ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракат. ҳамватанони азиз, рӯзи шумо ба хайр боша. умедворум ки ҳама каса сиҳату сарбаланд ҳастед. хитоби ман ба бародарони тоҷике ки дар муҳоҷират дар кишвари русия қарор доранд. ҳамватанони азиз, 28 сола ки шумо дар бадбахтӣ қарор доред, дар азобу машаққат қарор доред дар кишвари русия. биёем ҳозирам дер нашуда, вақт ҳаст, аз болои сохтмонҳо буфуроем биёем. ҳамватанони азиз, он нафарое ки раҳ мерӯем, беномус шудагем, биёем ба ватан барбигардем. то ки дар он ғурбат, дар он муҳоҷирӣ мегардем. охир ватантона соҳиб намешавем. ҳамаро заминонро фурӯхтам, ҳамаро ғорат задам, ин кишварро ба як бадбахтӣ овардам, як қутӣ гугир кардам. ҷавонон, ноумед нашавем, ҳаргиз ноумед нашавед. иншоаллоҳ пирӯзӣ аз пеш аст. рафтода нашавем. ҳамватанони азиз, биёем инҷода ин на гурӯҳ ҳаст, на ҳизбай, на фалония, инами паҳлӯи ҷувонамарда источем, душманони миллат аз ватан барорем. ин ватана сохтан наркурад, ин ватана обод кардан наркурад. баъзеҳо дар Россия дидам, баъзе тоҷикоро ҳавои даҳан мекунем, воҳима мекунем, манман мекунем. ман корчазанам, ман фалониам. куҷо дарам корчазан? охир рӯтона сиёҳ мекунем. чӣ кор мекунем дар ӯ кишвари бегуна? ӯ бегуна ӯ бемад ӯ коғазу шиноснома наша. я мӯҳра мезана, я имзоро меона, мега ман 3 сола тара ман қабулӣ додам, бигарам инҷода маишат. не, ӯ як бозит меандозад. ин рӯзе мешава, коғаз аз даст мегира, як шакта дар даҳани кунут мезана, бо 3 бор дига ёқтифоиматит мекунад, мега бира ватанат, мега ватанат бегунае, мега забонат дигай, мега динат дигай, мега. ҳамватанони азиз, партуим Россияро биёем ҳамин ватан, биёем ватани душманро борем, ҳамин ватанро обод кунем. ин ватанро сохтан наркурад. то кай мегардем ранги ҷугӣ бори дар ба дар? охир ҳама гурӯҳа бовар накардем, ҳизба бовар накардем. инҷода мардак ҳаста. агар 9 миллион ҳама беномус шуда боша, инҷа мардобо ҳастанд, инҷа баномусҳо ҳастанд. ин неста. хоҳиши ман ҳамин ки парту ин сохтмона бегуна, динуш дигар, забонуш дигар, фарҳангуш дигар. ӯ ҳеҷ вақт аз шумо розӣ намешавад. ин ҳамин корш буд, шумо бо 3 бор дига ёқтифоиматит мекунад, мега дафша бора кишварат бирав, бирав ватанат бирав, мега. ҳамватанони азиз, хоҳиши ман ҳамин тоҷикое ки дар Русия қарор доред, 2-3 миллион фарзанди Тоҷикистона, парту ин сохтмонора, парту ин раҳрӯвира, ӯ беномусира, биёем ба ватан барбигардед. дар паҳлӯи мардо источем, душманони миллат аз ватан барорем. ин ватанро обод кунам, байрақи ин кишвар, ин ватан дубора дар дунё бардорем. баъзе фақат адами воҳима мекунем, манман мекунем. охир ман корчазанам, ман фалоним, ман беҳнадонам. охир дар ҳақиқат бигирем, рӯтона сиёҳ мекунем, рӯи падартона сиёҳ мекунем. баъзе дурӯғ мегем. инҷода модарат зана дар таи пои хитоӣ ховай, ҳатто беномус дар Россия ҳоҷатхона тоза карда мегардӣ. ҳамин ай номус, ҳамин ай ҷувонамардӣ. як рӯз зиндагӣ ки дар ин дунё мардак боре зиндагӣ кӯ, як рӯз зиндагӣ кӯ, ҷувонамард боре зиндагӣ кӯ. ҳамватанони азиз, аз ман хафа нашед, ман барои хуби шумо мегӯм. бегуна партуи кору бора биёем кишвартон соҳиб шед. худованд ҳамаи мо шумо нигаҳбон боша. ҳамватанони азиз, шуморо ман дар паноҳи аллоҳ субҳанаҳу ва таоло месупорам. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва таъала ва баракатуҳ.